Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчандта мошинои нав қабул кардем, ки пешкашдом мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад, сурат ва маълумотша дар номери имо ватсап рӯи мо рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. Дар имрӯза навор аст Toyotaҳои Camry ва Opelҳои Caravan ВАЗ 2106, Opelҳои Sedan, Mercedesҳо ва дигар навъи мошина масалан Astraҷо ҳамашон баҳри шумо омада кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаши шумо мекунем. Хоб, курс имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 165 сомонӣ. Навора сар мекунем, маромад то охираш тамошо кунен. Рафте. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Opel Astra F аст ки дар кузофи Sedan соли барои 6 1993 аст ки неки 93 ахир шуда мегӯяд қариб 94. Бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, сайзтари мошин бадурон беҳтарин ай. 4 та балон мегӯяд пачка нав задем, 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, задаги пушидаги нав дорад. 5 рӯз пеш мегӯяд моторша нав кардем. 4 та балон нав, 8 моҳ ҳуҷҷат, моторша мегӯяд нав, 5 рӯз пеш кардем мегӯяд соҳибшон. Салон тоза, мошинча нахада ки хеле ки дасти як одамда гаштагиай. Солш хайр 93 ахирша мегӯяд соҳибшон. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор ва фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ бадурон ки боз арзона мешавад. Инам хали светои хокистаранги светои серияй. Раднои айхта, салон тоза, мошинча мегӯяд нахаду. Якум рақамошон аст Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои расмӣ аст ки рақамошонам кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. Аз ҳамин ҳар ду рақамошон аяташ медонад ки занг зада маълумотша гирен. Одамоне ки налич сумкати мегирад бо аз 24000 сомонӣ бадурон бо арзонтара мешавад. Маромад тамос гирем, бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. Шумо намагар чунин мошинҳои фурӯшӣ бошад, агар хона, замин, квартира, маромад, сурат, маълумотша рӯй кунед, мо фурӯшда мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, Facebook чиз дорен падилсаш кунед. Ди мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ВАЗ 21099 ҳаст ки мошинаи молодёжни ва советскӣ. соли барои 1998 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 карбюратор, коробкаш механика, сайзтари мошин бадрон нахадоай. мошин мега ягон камбудии надорад, мега ҳама ҷош кор мекунад, ҳуҷҷатош бучидага, балон ҳолати навда мега соҳибшон, салон тоза, раднои краска, фақат як ҳуҷҷатош бучидага ҳуҷҷат мекунӣ, дигар маҷош 100% ай. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ ва фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ бадрон ки боз арзона мешавад. вариантҳои алишам ҳаста. ягон Opelҳои Vectra бошо мегӯяд болоиш пул метем, алиш мекунем. агар ки Vectra соз бошо мегӯяд болоиш пул дода шумо гати алиш мекунед. агар ки хеле вариантҳо ба шумо мувофиқ боша. кадоми сумката мегӯяд 10000 сомонӣ боз арзон мешавад. мошин дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ. якум рақамо аст кор мекунад ва дуюм рақамошон рақамои Россия. имо WhatsApp пайваст доранд ва рақамошон кор мекунад. маромад дигар маълумоти пурра аз соҳибашон. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 2106 аст ки мошинои советски молодёжни сайстани беҳтарин. соли барои 6 1992 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.5 простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мега нахадвай. мошина мега нав ба қариб мега мотор када мега соҳибшон 1.5 литр. хоб, коробкаша механика, сайстариш мега нахадвай. 4 та калпакои нав, 4 балонои ҳолати корӣ. мошинча мегӯяд 100% мегӯяд омада аз пеш бе мошинча молодёжи чӣ хел десен мошинчара айно тайёр кардаган сайстани нағз. хоб, тайёр барои ҳай кардан. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ дӯстони азиз ки боз арзона мешавад. мотор мегӯяд нав кардаги, калпакои нав, балонош мегӯяд 180%, салон тозак, мошин бадро хеле ки дасти як одамда гаштагиай. якум рақамо аст Вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон Мегафон аст. ҳарду рақамошон 24 соат кор мекунад. одамоне ки налич сумкати мегирад бо арзонтара мешавад. мошинча мегӯяд бе ягон камбудӣ, бе расход. маромад бо занг задем ба шумо маълумоти иловагиша фаҳмода метиҳанд.
дӯстони азиз, кадом намуди мошине ки ба шумо ки лозим бошад дар комментария нависед, мо аз одамони харидор ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар мо бодо шумо дам агар ягон реклама мошинои муайяда, мошинаи боркаш, хона, замин бошад, дар мо рӯй кунед, мо фурӯшта мегузорем. лайкҳо разанед, навори моро то охираш тамошо кунед. чоро мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдро мерседесҳои HK Avantgarde ҳастае ки соли барои 1996 бензин газ кор мекард, объёми мотораш 2 литре, коробкаш механикае, сайзтани мошини баъдро беҳтаринае. Mercedes HK Avantgarde сайзтани беҳтарин. мошин 4 та баллон мегӯяд 90%, 4 диска, кондитсионер, электропакет, хоб раднои краска серебристи, мошинча мегӯяд бе ягон расход. биё биги фақат ҳайкл. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне шаҳри Қорғонтепа ва фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ баъдро ки боз арзона мешавад. якум рақамо ҳастае, рақамо билайн пайстияни кор мекунад, имо пайваст дорад. дуюм рақамошон инашам номерои расӣ ҳастае ки имо WhatsApp пайваст доранд. дар кадом рақамошон мехоҳем мисол занг занед, ё ки дар WhatsAppшон интернетшон ҳамаш кор мекунад. через интернето ҳамин любой сайда пайваст дора метавонем ихтилам занг занем. баллон 90%, кондитсионер, электропакет, сайзтани мошин 100% бе ягон расход. мерседесҳои дӯстони азиз HK Avantgarde. марамат занг занем, бештар маълумотро ба шумо фаҳмода метиҳанд ва арзонам мешавад. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хетчбек соли барои 1997 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объёми мотораш 1.6 литре, коробкаш механика, сайзтани мошини баъдро нахдвай. мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд нав пачка, хаддавои кадрагӣ, камтар мегӯяд неки мелечовка кор дора. нагуфтем ки чӣ кор дора. баллон нав, хаддавои кадрагӣ, камтар мелечовка обшин кор дорад. ҳамаш дигар 100%. дастрош нафрохта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. ва ин мошин дӯстон дар территорияи шаҳри Хоҷанди Бостонида қарор дорад. кадоми шумо агар дар ҳамон наздикӣ бошед ки рафтатонед, ина рақамошо тисела кор мекунанд. мошинча хай светошо светои зур ҳастае ки айхел светои мошин камай. рақамошо тисел агар хоҳед харидан занг зада маълумотча гиред. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдро Opel Astra J ҳастае ки дар кузофи хетчбек соли барои 1998 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объёми мотораш 1.6 литре, коробкаш механикае, сайзтани мошини баъдро нахаду. 4 та баллон мегӯяд нав, хаддавои нав кардагӣ, салон тоза, 4 дискаҳои рамашка, мошинча нахадвай. ҳуҷҷат неки надора, ҳуҷҷатошо мегӯяд бучидагай, ҳуҷҷат мекунед. ва савдошо мегӯяд танҳо дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад. нархи мошин аз 33 000 сомонӣ гуфтасам ва ин мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Данғара. одамоне ки наличи сумкати мегирад арзон мешавад. хоҳиш ва илтимос кардам ки одамоне ки намехарад беҳуда нороҳат накунанд ва вақти худашонам вақти моям нагиранд. дӯстони азиз, чӣ маълумоте ки пешкаши шумо кардем, кадом мехаред, хай бо фикр карда занг занед. агар шумо дар ман бодод чунин мошинҳои фурӯшӣ бошад, хонаҳо, заминҳо, квартира, ягон чӣ барои фурӯхтан дошта бошед, марамат суратша қатъи маълумотош дар WhatsApp имо рекунед, мо рекламада мегузорем. лайко аз шумо ва мошинои гуфтагитон аз мо пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Camry ҳастае ки американкаи нав раснамоша кардагие ки неки нархи ахироншае. соли барои 2008 солае ки сӯзишвориш бензини холӣ, объёми мотораш 2.4 литре, коробкаш автоматае, сайзтани мошини баъдро беҳтаринае. мошин мегӯяд вагони американка, 2 ҳафта пеш мегӯяд раснамошка кардем. умуман мегӯяд дар тоҷикистон гаштагӣ нав уже дар тоҷикистон қадамошро мондагиае, кадоме ки мехара мегардад. ягон расход надорад. электропакет, кондитсионер, 4 диска, 4 баллони пачка, коробка нав, хаддавои кардагӣ, мошин обшин беҳтарин сайзтане ки нав дар тоҷикистон даромадагӣ. неки дӯстони нархи ахиронша фаҳмида гирем ки ягон сомон арзон намешавад. нархи мошина 88 000 сомонӣ гуфтаса, нархи ахиронша дигар арзон намешавад ва ин мошин бошад дар душанбе пойтахта қарор дорад. ин ҳамин рақамошон ҳаста, мегафон кор мекард. кадоми шумо ки мехаред дар рақамошон занг зада бештар маълумотча гиред. якумеш ки одамоне ки намехарад мегӯяд беҳуда занг назанад. дуюмеш ки одамоне ки мехарад дар пеши мошин биёд
бина мега ҳамин нарх ахирон мешудагӣ шай, барое ки худашонда ҳамин нарх галидагааст, срочно мега бо сум даркурай. Чӣ маълумоти пешкаш накардем, хайна бо рақамошон астай 88 нархи ахирон марама. ҳаштум мошини фурӯшӣ астай бародарон, Opel Caravan астай ки светои сафед. Хеле ки дар комментария хоҳиш кардем ки Opel Caravan арзон монем. Бари шумо арзон. соли 56 1993 астай ки неки ранги сасена 94 бензин газ ҳардуш кор мекунад. Мотор 1.6 литр, коробка механика, системаи мошин бадрон нахаду. ҳолати балон средни дар ҳолати корӣ, салон тоза, хеле намедонам чихола ё ки чия ки кожни задаги аст, хеле чихолаи кожни ва магнитофон ҳамаш кор мекунад. Мошинча мегӯяд 100% моторша мегӯяд нав кардаги астем, яъне моторш беҳтарин ҳолатда мегӯяд гарантикати омада бинем. Хоб срочно мегӯяд пул дар кора мегӯяд мефурӯшад бо нархи 13800 сомонӣ. Одамоне ки наличи мегиранд бо ягон сум арзон мекунанд ва ин мошин мегӯяд дар назди капоташ савдо мешавад. Мошинча бардор ногуфта намонад ки дар территорияи шаҳри Кӯлобда қарор дорад. Opel Caravan дар Кӯлоб нархаш 13800 сомонӣ. умуман ба телефон савдо намешавад. Танҳо дар назди капот мегӯяд ягон сум арзон мекунем. хоб ин ҳамин рақамошон астай вавилон кор мекунад. кадоми шумо харидор ки бошед марамат занг занед. шумо ҳамчунин реклама бошад роикунед фурӯшда мегузорем ва ин мошинои фурӯшӣ буд то видеои оянда.